Чойхонаи Персия, боло Шаҳриёр, ҷа Персия. Салому алайкум. Алейкум салом. Созен, апа? Нағз, раҳмат. Чӣ дорем шумо? Чӣ дар кора? Виски, Red Label дорем, Jack Daniels дорем, Чивас дорем. Чӣ дар кор? Не, апа, шумо маро нафаҳмидем. Ака, берун рӯзай, спиртной ака ман намехӯрам. Ака, ҳоли рӯзай ку, гуфтум, кофе надорем? Кофе дорем, Нескафе, молочный чёрный, три в одном, американо, капучино, кадомаш дар кор? А, апаҷон, ман шуморо фаҳмидам. Кофе три в одном гуфтем. Ма гуфтанем, ки ай ҳамада ҳами кофеи арзонтон чанд сумай? 5 сомон ай кофе арзон. Шакарам дорам? Шакарш бепул. Шакарш бепулай гуфтен, апаҷон? Шакарш бепул. Ин хеле ки боша, апаҷон, ҳам шакарҳои бепултон 1 кило бутен ма. Чӣ?